28 июн дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Қирғизистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвари ҷумҳурии ҳамсояи Қирғизистон Сардир Жапаров бо мақсади шиносӣ бо имкониятҳои рушди соҳаи сайёҳӣ ба бӯстонсарои берун аз шаҳрии Баҳор воқеъ дар ноҳияи Варзоб ташриф оварданд. Дар қароргоҳи берун аз шаҳрӣ сарони давлатҳо табиати зебову нотакрор ва обҳои мусаффоро тамошо карданд. ҳадаф аз баргузор кардани сайрогашти шомгоҳӣ муаррифии мавзеъҳои зебову нотакрори кишвари биҳиштосоямон мебошад.